ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ. Дӯстони азиз, имрӯз 4 ноябри соли 2024 навор кардам баҳри шумо. Бовар кунед, дар навори имрӯза беҳад мошинои хуб гирифтагем ки ба талаботи хичон ҷавобгӯ. Бардоро дар комментария нависондан гуфта ака ласети бисёртар шавам. Ласети ҳам ҳаст дӯстон, Opel Astra F ҳаст, Mercedes ҳаст, хулоси гап Toyota ҳам гирифтагем бо нарх навоҳои арзон. ВАЗ 2107, 08 ҳамин гуна мошинҳо бардоро. Дӯстони азиз, ба маълумоти шумо бирасонам ки агар ки шумо ҳам дошта бошед мошин ва ё ки хона барои дар савдо гузоштан, ҳатман ба рақамҳои рӯи навори мо занг бизанед. Насиб бошад дар наворҳои оянда мегирам, мисли ҳамин инсонҳо рекламагузорӣ мекунам. Бародарҷон, айта ҳеҷ чиз намерава. Агар меҳмон бошӣ, як дона лайк ва подписатсияра дар ҳамин канал фаромӯш накун. Тамошо кунед навори имрӯзара. Ассалому алайкум бардам. Созен хубен, подписчикои муҳтарам, тамошобинои канали Саудо ТВ. Бачакои азиз, як 800 дона пеноблок дорам дар ноҳияи Восе, деҳаи Ҷавреза бачаҳо. Размершон 30-60 ба 20 бачакои азиз. Қоқ шидаги таппа тайёрай. Мақсад каси дар кораи бачако рақамош дар таги навор мондагиай. Муроҷиат кунед, омада бигирен 800 дона. фикр мекунем ки ами се хона коридориш қати маҳкам мекуна бача азиз. Ина пеноблок қоқ шидаги дӯстон. Инамиҷа талаш задан кадуми мегира. Ина рақамошда занг бизанед, ҳамроҳи ака чахчах кунед, бигирен ша бачако. Ягон акаҳотон дӯсту бародаротон да пеноблок лозим боша, агар ами рақамоша ҳамо дар рӯӣ кунен, хулас яки дар кошон мешава боша азиз. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши бор равон кардан аз Москва Москваст ки област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. Бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. Ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти бор равон кардан дорен, акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. Марама занг зада бортон равон кунед, ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, ба эълони якми имрӯзамон мегзарем дӯстон, ба эълони легендарни Mercedes S-класси имрӯзамон солиш 2005 айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. мошинмон бардоро нархша акамон 70 000 сомонӣ мегӯяд. боз муомилаш ҳатман аз номи канали ман бардоро. авиа моторш 2.7, коробка автомат бардоро, сӯзишвори дизел. рақамҳои акамон 00388 5859. ҳамин рақамҳо дар WhatsApp дора ва ҳам дастӣ бардоро. мошин дар ҳолати хуб қарор дора. коробка, ходовой ҳамаш чотка каге, 4 дар электропакет, мултирул документош ҳастае. мошин вообще ударай бардоро. ягон ҷош пусидагӣ, хирошидагӣ, кандагӣ надора бардоро. абагреф сиделни ҳаст бародар. динамош мехона бародар, гӯшод меҷимба. ина марҳамат Mercedes имрӯзамон агар ба касе ки маъқул бошад, ҳатман занг зен бардоро, аз номи канали ман боз муомила мекунем. Mercedes имрӯзамон солиш 2005. солшам кӯҳна нестай. ягон ҷош задагӣ, пусидагӣ, хирошидагӣ нест. хулоси гап, фақат агар харидори конкретни бошӣ бардор, занг за бо ячи мегзар мега. масъалаи алишиш нест, фақат пул дар кун. ба эълони димон мегзарем шербачо. эълони димон ки дар аввали навор гуфтем мошина арзон гирифтагем. Daiwo Nexi солиш 1994 дар шаҳри Душанбе қарор дорад бардоро. дар ай рушд гаштагиай, хулас мошин дард надорад. дар шаҳри Душанбе нархиш 13 000 сомонӣ. срочно савдо кардан дар кораи пул дар кор аст мега. бензин плюс газ, кузовиш седан бардор, аби моториш 1.6, коробка механика. ина марҳамат бардоро, номерои WhatsApp ша мегзарам 97 08 94 94 дӯстон. WhatsApp дорад ва ҳамдастӣ. моториш 80%, ходовойшам 80%, коробка 100%. документ надора мега дӯстон, бално 80%, фақат савдо карда мешавад. омада бибинем бардоро, диданаш бепулай. ба эълони сеимон мегзарем. эълони сеимонам боз Daiwo Nexi. имрӯз Nexi бисёртар.
Daewoo Nexi ки солиш 1996 кӯҳна нест, дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархш акамон 12500 сомонӣ мегӯяд. боз муомила карда мешавад. барзаманқа бензин плюс газ, кузовиш седан, абиё моторш 1.6 простой 16 яъне. коробка механика дӯстон, рақамош 909 52 0007. мошинча дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор, коробка, ходовоиш 100%, 4 баллони нави 100%, аккумулятори 100%, хулас ҳуҷҷат надорад. срочна савдо карда мешавад. бардоро марҳамат занг бизанен. ҳамин рақамо охириш 0007. касе ки Nexi хар ҳаст, ина баъри шумо дар навори имрӯзамон Nexi мондем. дӯстони азиз, ҳатман фаромӯш накунед зангзанира. ба эълони чорумон мегзарем дӯстон. эълони чорумон беҳад эълони хубай. хидмдан маъқул шид. мошин беҳад мошини хуб. Opel Astra F ки ба чашми сар дидестем бардоро, солиш 1996 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. айни ҳол нархш 26000 сомонӣ мегӯяд. боз ячи муомила мекунем. бензин плюс газ, кузовиш хеҷбек, абиё моторш 1.6, коробка механика. рақамои акамон 886 20 37 37. да ҳамин рақамо акамону ҳам WhatsApp дорад ва ҳам дастӣ. метавонед ки шумо занг бизанед, муомила кунед бардоро. мотор, коробка, ходовой ҳамаш 100%, баллонош 80%. мошин дард надорад, яъне занг бизана бояд чӣ муомила карда мешавад. марҳамат ҷелайнтона бинед, касида маъқул боша. панҷум эълонмонро мегзарем бардоро. эълони панҷумонам боз Opel Astra F. ира солиш 1993 дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. нархш 23500 сомонӣ. бензин плюс газ, кузовиш хеҷбек, абиё мотори 16 1.6, коробка механика. рақамо 928 56 0006 дӯстон. мошин на ходой, ходовош зур, чашкош 4 таш зур, 1 грамм варид кафидагӣ нест, яъне 100% техс мотор, утилизатсия нав, 4 баллонаш нави пачка бардоро, моторш 100%, аккумуляторшам зури бад, кузовшам хубай. монитор, задни камера дора, ҳатто бардоро савдо мешавад каматон. мошин 100%, марҳамат бинеҷанедона. эълони шашум эълонмон дӯстон, боз Astra F. Opel Astra F имрӯзамон айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. чӣ хеле ки шумо худтон дидестен, солиш 1993, нархш акамон 25000 сомонӣ мегӯяд. боз муомила карда мешавад. бензин плюс газ, кузови универсалай бардоро, абиё моторш 1.6, коробка механика. краскаш сирх бардоро, на ходои мошин айни ҳол. рақамои акамон 30 02 17 31 дӯстон. дар ҳамин рақамо WhatsApp ҳастай ва ҳам дастӣ. ина марҳамат касоне ки Astra F хар ҳастанд, бовар ки ҳози айни ҳол ба ин нарх наво наметад. мегирив ба зур мегири бародар. дар шаҳри Душанбе бардоро 25000 сомонӣ, боз муомила. занг бизанед ҳатман. ҳафтум эълонмон мегзарем. эълони ҳафтумон Daewoo Lacetti ки дар аввали навор гуфтам Lacetti ҳам ҳаст. дар комментария нависонанд хоҳиши шумо. дӯстон, Daewoo Lacetti солиш 2004 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархш 25000 сомонӣ, бензин плюс газ, кузовиш седан, абиё моторш бошад 1.6 бардоро, камрасход, яъне коробка механика. рақамои акамон 48 22 002 охираш. дар ҳамин рақамо WhatsApp дорад. краскаш раднояй, камтарак краскаш кор дорад. ходовош боша бардор 100%, документаш то нами охири ҳамин моҳа. ина марҳамат дӯстони азиз, бари шумо Lacetti агар ки маъқултон боша 25000 сомонӣ, боз ячи муомила карда мешавад. як моҳи дига ҳуҷҷат дора бардоро. ходовои мотор, коробка ҳама хубай. эълони ҳаштумона мегзарем. эълони ҳаштумон Daewoo Nexia. ира солиш 1996, иам дар шаҳри Душанбе қарор дорад. айни ҳол хитон чӣ хеле ки дидестен, мошина ҳолатша састайниша бардоро.
дар шаҳри Душанбе нархаш 11500 сомонӣ ӯ қасуме нест. 11500 сум бензин плюс газ, кузовиш седан, объём моторш боша 1.6. дӯстони азиз, коробка механика. Рақамҳои акамон 910 17 66 66. Да ҳамин рақамҳо WhatsApp дорад ва ҳамдастӣ. мошинча дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор коробка ходовоиш 100%, балонош 70%. аммо ки ҳуҷҷат надора бардоро, яъне ки мошин срочно фурӯхта мешавад. ина марҳамат дӯстони беҳтарини ман, подписчикои муҳтарам, агар ки шумо Nexi хар ҳастед, касе ки Nexi-да ҳавас дорад, Nexi вообще нархаш дазмизагия. барен мошина аз наздик бибинед, диданаш бесплатния. ба эълони наҳамон мегзарем дӯстон. эълони наҳамон мошини мардакӣ мондагием ки дар давраи союзда ин мошин беҳад қадр дошт, ҳозиам қадр дора бардоро. ваз 2107, солаш 2006 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 18000 сомонӣ. чӣ хеле ки хитон дидестем бардоро, дарунаш киш шуде, хишру чотка каге. 18000 бензини холи, кузовиш седан, объём мотораш 1.7. аз Opel фарқ мекардаст, 01 фарқ мекна бардоро. коробка механика. мошина хитон чӣ хеле ки дидестен ҳолатша, састенша. динамо мехона бардоро, гӯшод меҷимба. то каршидана динамо меҷимба мехона бардоро. рақамҳои акамо 938 57 58 300 938 58 300. даҳам эълон ношер бачаҳо. эълони даҳамон ваз 2110 ки солаш 2002 мошин ҷавонай, ҷанвари ҷавонай бардоро. нархаш 11800 сомонӣ дар шаҳри Душанбе қарор дорад. айни ҳол холи бензинай, бензини холӣ бардор, мотора ҷазир намекунад. кузовиш седан, дарун салон шахтон дидестен бад нестай. коробкаш механика. рақамҳои акамон 30 04 82 46 дӯстон. мотор, коробка ходовои ҳамаш 100%, инжектор, неки документаш бучидагия бардор. ина бардоро маъқултон боша. 11800 сомонӣ мегӯяд. ба фикрам ки нархи охирон шай. холи бензин. ҳатман занг занен агар ки харидор бошӣ. ба эълони 11-мон мегзарем дӯстони азиз. эълони 11-мон BMW 5 series. бахшиш ки дар камтарак ғижғиж мекунад дӯстон. BMW 5 series солаш 1991 дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. ҳам хона, ҳам мошин бовар кунӣ арзонша аз Хуҷанд меёбӣ бардоро. нархаш 25000 сомонӣ. BMW 5 series, гази холӣ, кузовиш купе бардоро. объём моторш 1.6, коробка механика. рақамҳои охири дастиш ва ҳам WhatsApp-аш 9612 дӯстон. 11 эълоннон мегзарем дӯстон. эълони 11-мон Toyota Camry ки солаш 2002 мошини ҷавонай, шаҳри Душанбеда қарор дорад. айни ҳол 55000 сомонӣ. бовар кунӣ ҳози Astra-Gira 55-60 то ҳатто ки 70 тара гуфтестан. Camry имрӯзамон 55000 сомонӣ бардоро. бензин плюс газ, кузовиш седан, объём моторш 2.4, камтара калонтар будааст. коробка автоматика. дарун салон ҳамаш кожа каги. рақамҳои акаон TCL 931 88 94 94. дар ҳамин рақамҳо WhatsApp ва ҳамдастӣ. срочно фурӯхта мешавад. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. гази 4 зайги, объём моторш 2.4, коробка автомат. марҳамат, каседе ки маъқул боша, рафта мошина боз аз наздик бибинед. эълони 12-мон намегзарем шероинар. эълони 12-мон мошин боз як мошин легендарни дигар. BMW 5 series солаш 1998 дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. айни ҳол нархаш 62000 сомонӣ. дизеле бардоро, салон кожа каги, кузов седан, объём моторш 2.5, коробка автомат. рақамҳои акаон 006 33 05 80 дӯстон. 1998 мошин нозада, ягон ҷош зайги хироштаги пӯстаги кандаги надора. хулоси гап звер самолёте бардо. ҳатто
обогрев сидени кондиционер ях мошин пачка истодагия 100% ҳамаи документатсияш бардоро фақат реальни харидор бошӣ мега занг биза боз якчи муомила мекунем. вариантҳои алишишам мебинем мега бардоро намарҳамат 5 серияси имрӯзавон 98. дӯстон да ҳаминҷа ба охири барномаон мерасем. агар ки ҳамин навор маъқул бошад як донаи лайк ва подписатсияро дар ҳамаи канал фаромӯш намекунем. айта ҳеҷ чиз намера бародарҷон. агар ки шумоам дорен хона ва ёки мошин барои дар эълон гузоштан ҳатман анами рақами моҳай метавонед ки ба мо муроҷиат кунен. дар навори оянда насиб боша мегирам хона мошин ва замини шуморо дар эълон мегузорам. ташаккур ки то ҳамин дам бо мо буден дӯстон. навори имрӯзаро тамошо карден аз шумо миннатдор. то наворҳои оянда паноҳтон ба худо дӯстон.